тавре аз васоити ва ахбори умма маълум аст, таи чанд сол мешавад ки дар сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон вобаста ба аломатгузории сарҳаду корҳои комиссиони ду тараф давлат рафта истодааст, аммо ба ин нигоҳ нокарда таи 2 сол мешавад ки ҳатто ҳуҷумҳои мусаллаҳона аз тарафи Қирғизистон ба тарафи Тоҷикистон сар зада истодааст. дар ин масъала як мисрои шеърӣ ба ёдам мезанад, ки мегуфтанд ки таърих гувоҳ аст ки дар арсаи таърих тоҷик ба сари дигаре аз сари кина бо ҳамҳамаю дамдама лашкар накашидааст. ҳатто таърих гувоҳӣ медиҳад ки мардуми тоҷик аз гузашта ки соҳиби давлат буданд, беҳуда баҳуда ба сари ягон давлат ҳуҷум накарда буданд, ҳамла накарда буданд. мо шоҳид аз онем ки якчанд сол пеш дар давраи собиқ президенти Қирғизистон Атамбаев комиссияи сарҳадӣ бо роҳбарии ҷонишини сарвазир Мараҳимов кор карда буданд. онҳо қариб 500 километр хатти сарҳадиро аломатгузорӣ карда буданд. лекин вақте ки ба сари қудрат ҳукумати феълӣ бо сардории Садир Жапаров омаданд, онҳо ҳатто ҳамон шаҳрномаҳое ки худшон имзо карда буданд, ҳамон шаҳрномаро бекор карданд. ҳамон одамоне ки дар комиссия буданд, ҳамонро ба маҳбас кашиданд ва ҳатто пункте ки охирон соли гузашта бо Тоҷикистон пешниҳод карда буданд, яъне ки замини воруха ба як тарафи вилояти Боткен иваз карданд, ки ин худ аблаҳиро нишон медиҳад. дуруст дар ҳақиқат вокуниши вазири собиқ корҳои хориҷи мо Зарифӣ дуруст буд, ки нахоҳед замини тоҷика ба замини тоҷик иваз кунед. ин гӯҳӣ аз он аст ки ҳам замини тарафи Боткен ва ҳам замини ворух замини тоҷикнишин аст. вобаста ба ин тӯли 2 сол мешавад, моҳи апрели соли гузашта ин сол мо шоҳиди ҳамин ҳуҷумҳои мусаллаҳонаи номардонаи қирғизҳо шудем, ки аз васоити ахбори умма огаҳ ҳастем ва боиси талафот шудани мардуми осоишта шуд. онҳо ба мактабу мадрасаҳо ҳамла карданд, масҷида тарконданд. ин ман намедонам ба кадом ҳамсоягӣ рост мегирад. ҳамсоя ба ҳамсоя ҳамла кардан мардуми осоиштаро қатл мекунад. он вокунишҳои он мушкилотое ки онҳо нишон диҳанд, гӯё мардуми тоҷик нопурсида камераҳои назоратӣ чаҳои қишлоқи хоҷа аъло дар дохили ҳудуди худмон аст. мардуми тоҷик дар он ҷо камераи назоратӣ мечаспонад, роҳ месозад. ба Қирғизистон чӣ? ва мо мардуми тоҷик хулас чӣ гуфтанем, ман дар ҳалли масъалаи сарҳадӣ тарафдори ҷанг нестем. мо мехоҳем ки ҳамин бо роҳи сулҳ осоишта дипломатӣ ҳал шавад, лекин дар ҳамин ҳал кардани роҳи осоишта дипломатии дигар манфиатҳои миллии мо пурра ба назар гирифта шаванд. пурра